Бо мақсади пешгирӣ аз сироятёбӣ ба бемории сироятии коронавирус дар миёни аҳолии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон корҳои фаҳмондадиҳӣ ба роҳ монда шуда истодааст. Аз назари табибони соҳаи тандурустӣ, пешгирии ҳар як беморӣ аз табобати он осонтар мебошад. Аз ин рӯ, бо мақсади дар амал татбиқ намудани талаботи нақшачорабиниҳои Вазорати корҳои дохилӣ ҷиҳати таъмини иҷрои нақшачорабинии ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани чорабиниҳои зидди эпидемикӣ дар давраи пандемия сирояти коронавирус COVID-19 дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар Раёсати Вазорати корҳои дохилаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон нақшачорабинӣ тартиб дода шуд. Бо ин мақсад дар раёсат гурӯҳи корӣ аз ҳисоби кормандони Раёсати Вазорати корҳои дохила дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъсис дода шудааст. Тавассути маҳлулҳои безараргардонӣ ҳудуд ва гирду атрофи Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ ва дар қисмати шабона тамоми кӯча ва роҳҳои автомобилгарди ҳудуди шаҳри Хоруғ тамиз карда шуданд. Албатта, гузарондани чунин чорабинӣ дар қисмати шабона ин халалдор накардани оромии шаҳрвандон ва ҳаракати воситаҳои нақлиёт ва рафтуомади шаҳрвандон мебошад. Албатта, анҷом додани чунин чорабиниҳо омилҳои натиҷабахш гардида метавонад ва Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон минбаъд низ чунин чорабиниҳоро дар дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ ба роҳ мемонад, то ки мардум ба чунин беморӣ мубтало нагарданд. Бояд қайд намуд, ки дар ҷараёни безараргардонӣ масъулин аз тамоми имкониятҳо истифода намуда, барои пешгирӣ аз сироятёбӣ ба ин беморӣ дар Раёсати Вазорати корҳои дохилаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон утоқҳои корӣ, даромадгоҳ, роҳравҳо, дару терезаҳо, даромаду баромади воситаҳои нақлиёт, роҳравҳо ва гирду атрофи биноҳои маъмурӣ, дохилу беруни Раёсати Вазорати корҳои дохила бо маҳлули махсус безарар гардонда шуд. Ин раванд минбаъд низ аз ҷониби кормандони Раёсати Вазорати корҳои дохила дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва ҷузъу томҳои он дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон идома хоҳад ёфт. Дар шаҳри Левакан сокинон заминҳои кишоварзиро мақсаднок истифода менамоянд. Махсусан дар фасли зимистон ва аввали фасли баҳор аз гармхонаҳои доимӣ амалкунанда ҳосили фаровон ба даст оварда, эҳтиёҷоти бозори маҳаллиро бо маҳсулоти тару тоза таъмин менамоянд. Айни ҳол кишоварзони ҷамоати деҳоти Ваҳдат аз гармхонаҳои наздиҳавлигӣ ҳосили бодирингро ҷамъоварӣ менамоянд. Ин майдонҳои кишти зироати гуногун ҳудуди 90 гектар буда, ба хоҷагии деҳқонии Бобои Муҳриддин тааллуқ дорад. Замини хоҷагӣ корами обӣ буда, тавассути пойгоҳҳои обкаш шодоб гардонида мешавад. Ба гуфтаи аҳли заҳмат, қаблан бинобар сабаби корношоям гардидани дастгоҳҳои обтаъминкунӣ чанд муддат ин заминҳо ба таври лозима истифода намегардиданд. Баъди ташкили хоҷагии Бобои Муҳриддин аз соли 2014 масъулин бо насби пойгоҳ ва қубурҳои нав аз масофаи беш аз 2 километр заминро бо об таъмин кардаву акнун онро самарабахш истифода менамоянд. Баъди ташкили хоҷагии Бобои Муҳриддин аз соли 2014 масъулин бо насби пойгоҳ ва қубурҳои нав аз масофаи беш аз 2 километр заминро бо об таъмин кардаву акнун онро самарабахш истифода менамоянд. Асосии хоҷагии мо пахтакориай, гандум, хӯроки чорво, маҳсулот, тарбуз, гулкарам, картошка, пиёз. Мақсад таъмини фаровонии бозорҳо. Масъулини хоҷагии деҳқонии Бобои Муҳриддин аз ҳисоби фоидаи хоҷагидорӣ ният доранд, ки дар доираи корҳои созандагӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии кишвар насби қубурҳои обгузарро идома дода, сокинони ду деҳаи наздики заминҳои хоҷагиро низ бо оби нӯшокӣ ва полезӣ таъмин намоянд. Сокинони шаҳри Левакан баробари истифодаи босамари заминҳои васеи хоҷагиҳои деҳқонӣ, ҳамчунин аз қидаҳои наздиҳавлигӣ низ хеле хуб баҳрабардорӣ карда, аз ин ҳисоб шароити рӯзгорашонро беҳтар менамоянд. То имрӯз аз тарафи хоҷагиҳои деҳқонӣ маҳсулотҳои карам, гулкарам, сабзӣ, пиёз ягон ҳафта пас ҷамъоварии картошка оғоз мегардад. Дар агароти мо картошка аст, чеснок ҳаст, помидор, пиёз, гандум, тарбуз, харбуза. Барои худмонам истифода мебарем бо мондагиша бозор бурда, ав зиндагимона бо таъмин мекунем. Тибқи иттилои бахши кишоварзӣ дар шаҳри Левакан заминҳои умумии корам 2949 гектар буда, аз ин 992 гектарашро заминҳои наздиҳавлигӣ ташкил менамояд. Дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Ваҳдати шаҳр заминҳои наздиҳавлигии сокинон беш аз 400 гектар мебошад ва мавриди истифодаи босамар қарор дорад. Шуғли асосии сокинони деҳаи Истиқлоли ҷамоати деҳоти Ваҳдати шаҳри Левакан сабзавоткорӣ буда, имрӯзҳо ҳар як сокин дар заминҳои наздиҳавлигиашон бунёди гармхонаҳоро ба таври васеъ ба роҳ мондаанд. Тавре деҳқонон иброз менамоянд, аз ин гармхонаҳо Маротибаи даҳум аст, ки ҳосил ҷамъоварӣ карда, пешкаши сокинони шаҳр мекунанд. Дар ҳама деҳаҳои ҳудуди ҷамоат аллакай мардум ягон ваҷаб заминҳоро бекор намондаанд. Дар ҳама заминҳо, чи аз қабили лӯбиё, мошу дигар донагиҳо ва чи аз қабили гармхонаҳо ташкил намудаанд, ки ҳам оилаи худро қонеъ гардонанд ва бозорҳои назди шаҳрро ба ҳосили тару тоза таъмин намоянд. Сокинон дар ҷамоати деҳоти Ваҳдат бо ташкили гармхонаҳои доимамалкунанда ҳосили фаровони маҳсулоти барвақтиро ҳамасола ба даст оварда, дар таъмини талаботи бозор саҳми муносиб мегузоранд. Аз рӯи иттилои масъулин, давоми соли ҷорӣ кишоварзон беш аз 210 тонна маҳсулоти гуногун ба монанди пиёз, карам, сабзӣ ва дигар сабзавот истеҳсол намуданд. Ҳамчунин, айни замон зироатҳои кишоварзӣ ҳам дар дохили гармхонаҳо ва ҳам дар заминҳои кушод ғарқи гулу ҳосил буда, ин раванд имкон медиҳад, ки аҳли заҳмат минбаъд низ бо ба даст овардани чунин ҳосили дилхоҳ ва фоидаи хуб сатҳу сифати рӯзгорашонро беҳтару хубтар намоянд. Дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Ваҳдати шаҳри Леваканд аллакай мардум ба пуррагӣ як ваҷаб заминро холӣ намонда, гармхонаҳо ташкил намуданд ва дар ҳама гармхонаҳо бодринг, помидор ва картошка кишт карданд. Дар маҷмӯъ, кишоварзони шаҳри Леваканд азм доранд, ки тавассути меҳнати софдилона камеам бошад, дар фатҳи яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат, амнияти озуқавории кишвар, ҳиссагузорӣ намоянд. Деҳқонону кишоварзон имрӯзҳо ба корҳои саҳроӣ вусъат бахшида, ният доранд, ки баъди ҷамъоварии ҳосили зироатҳои расида, кишти такрории зироатҳоро сари вақт ба роҳ монанд. Худойдоди Раҷаб, Искандари Саид, шаҳри Леваканд, Ахбор. Бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии Ахбор хотима меёбад. Барномаҳои дигари Телевизиони Тоҷикистон бошанд, идома доранд. Саломат.